ин ҳавли арзонам бошад, лекин бо сифати баланд сохтагиянд. Аҳамиятиет ки 1.5 ғишт шиндагиянд шкатур падмаяк. ассалому алайкум. Хунаи фурӯши имрӯзамон дар шаҳри Исор, посёлкаи Қалада ҷойгир мебошад. аз ин тараф роҳ ба сӯи маркази шаҳри Исор, дар ин ҷо мактаб ва хунаи фурӯшимон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. Рост мерем, ба тарафи дасти чап мегардем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, дар ин ҷо калсивой аст. ба тарафи дасти чап мегардему якум кӯчаи қала рост мерем. аз ин тараф мо омадем ҳама раҳо то ҳавлия асфальткардагӣ ва марҳамат худи ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлии фурӯши имрӯзамон дар умум иборат аз 4 сотиқ замини 4 кунҷа мебошад. гирду атрофаш маҳкам аст. 4 дар хона дорад дӯстони азиз. дар посёлкаи қалаи шаҳри Исор ҷойгир мебошад. дар наздикиаш мактаб аст, масҷид аст, бунгоҳи тиббӣ, маркази омӯзишӣ ва дигар чизҳои даркорӣ. дар мансарди бино бошад як бочкаи 1 тоннагаи об аст. нархи ҳавлӣ бошад 380 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занзара пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ин бинои соҳиби хона барои худашон кардагиянд, на барои фурӯш. аҳамиятиет 1.5 ғишт чиндагиянд, шкатур падмаяк, хулас ҳамаш қоидавӣ. ва ин бошад охирон, яъне чорум ҳуҷраи истиқоматӣ. инҷо бошад бари бино. хотиррасон мекунем, ҳавлӣ ба ғайр аз 4 ҳуҷраи истиқоматӣ боз тақхонаам дорад. ҳозир нишон медиҳем. ва марҳамат тақхона чизи хуб аст, чунки ба ҳазор метавонед дар ин ҷо чизҳои лозимиятонро нигоҳ доред. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Дом Тиҷей канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед дӯстони азиз.